дар рӯи замин маконҳои зебову диданӣ зиёданд, вале на ҳамаи онҳоро макони афсонавӣ мегӯянд. табиат ҳамеша зебогии худро ба инсоният муаррифӣ месозад ва одамон низ гоҳ-гоҳе дар назди қудрати табиат дар тааҷҷуб ҳастанд. тоҷикистони азиз бо кӯҳҳои осмонбӯс ва табиати зебои худ макони афсонаҳоро мемонад, зеро 4 фасли сол ин кишвари зебо диданӣ ҳасту тамошобоб. дар тоҷикистон 1300 кӯлҳои хурду бузург ба қайд гирифта шудаанд. аз 1300 кӯли тоҷикистон 12 кӯл беш аз 5 километри мураббаъ, 8 кӯл аз 2 то 4 километри мураббаъ ва боқимонда то 1 километри мураббаъ ҷой ишғол мекунанд. дар гӯшаву канори олам маконҳое ҳастанд, ки бемонанд ҳастанд ва хеле диданӣ ҳастанд. афсонаи ин маконҳо аз гӯш ба гӯш мерасад ва одамонро мафтун месозад. одамон аз як гӯшаи дунё ба гӯшаи дигар баҳри тамошои як минтақа меоянд ва маблағҳои калони пулӣ низ сафр менамоянд. яке аз қисматҳое ки таваҷҷӯҳи одамонро бештар ба худ ҷалб мекунад, ин кӯлҳо ҳастанд. одамон мехоҳанд, ки ба ин қудрати табиат аз наздик ошно шаванд. дар рӯи замин кӯлҳо хеле зиёд ҳастанд, шояд дар ҳар як кишвар чандто, вале он қудрате ки танҳо дар як дара 7 кӯл мавҷуд бошад, шояд дар рӯи дунё набошад. шояд бошад, вале хеле кам. муғиёндарё яке аз шохобҳои калони дарёи Зарафшон буда, 9 километр шарқтар аз шаҳри Панҷакент ба он ҳамроҳ мешавад. ин дарё 68 километр дарозӣ ва 1100 километри мураббаъ ҳавзаи обғундор дошта, ҳаҷми миёнаи солонаи об дар ҳар сония ба 865 метри мукааб мерасад. сарчашмаи муғиёндарё қаросу буда, поёнтар номи дараи Калонро мегирад. шимолтар аз деҳаи Гезани Поён аз тарафи рост ба руди дараи Калон, руди Шинг ҳамроҳ гашта, дарё бо худ номи Моғиёнро мегирад. Шингдарё 14 километр дарозӣ ва 454 километри мураббаъ майдони ғизогирӣ дорад. кӯлҳои калонтарин ва шӯратёри ҳавзаи Моғиён дарё дар водии шохоби калони он Шингдарё воқеанд. ин кӯлҳо дар байни хосу ом бо номҳои 7 кӯл, Марғзор, 7 нозанин, 7 паризода машҳуранд. ҳафткӯли Шингдара ба мисли шаддаи марҷон дар водии танг ҷойгир шудаанд. ҳангоми ба дараи Шинг ба самти саргаҳи он роҳ паймудан, лозим меояд, ки зинаҳои азими байни дараро қайсар намуда баландтар бароем. дар ҳадди қафои ҳар яке аз ин зинаҳо як кӯли аҷоибу асрорангез хобидааст. باید بگم که هفکر در حقیقت یکی از منطقه‌های سیاحی و فراغتی تاجیکستان می باشد که در وادی شینگ نوع پنجکن جایگیر است.
дар замони шӯравӣ ҳам яке аз марказҳое буд ки туристҳо тавассути ҳафткӯл, искандаркӯл, яъне бо кӯҳҳои Фон ба Душанбе меомаданд ва сайёҳати пиёдаро анҷом медоданд. Ва ин минтақа хеле маъруф аст дар байни сайёҳони хориҷӣ ва хусусан Аврупо. Масалан қисми зиёди тамошобинон ки меоянд аслан аз давлатҳои аврупоӣ, Австрия, Германия, Голландия мебошанд ки онҳо ҳар сол масалан аз ин минтақа давра ба давра дидан мекунанд. ин кӯлҳо аз ҷиҳати пайдоиши худ гуногунанд. баъзе онҳо дар натиҷаи бо марена, яъне бо такшониҳои аз тарафи пирях оварда шуда пайдо шуданд, вале қисми зиёди онҳо дар натиҷаи афтодани кӯҳпора ва банд шудани дарёи Шинг ба вуҷуд омаданд. аз ҷиҳати хосиятҳои гидрологӣ аз ҳамдигар чандон тафовути калон надоранд. яъне ин кӯлҳо асосан обашонро аз сарчашмаи дарёи Шинг мегиранд ки ин дарё асосан аз пиряхҳо ва барфҳои дар нишебии шимолии қаторкӯҳи Ҳисор воқеъ гашта ҷойгир шудаанд. таърихи пайдоиши ин минтақаи афсонавиро ҳар гуна шаҳр медиҳанд. албатта донандагони илм бар он ҳастанд ки ин минтақа дар натиҷаи заминларза ва порашавии кӯҳпораҳо ба миён омадааст. вале мардуми маҳаллӣ бар онанд ки инҷо ривояти кӯҳантарине мавҷуд аст. яке аз ривоятҳо он аст ки дар ин минтақа оҳангаре зиндагӣ мекард ва соҳиби 7 духтар буд. духтаре аз ҳама хурдии ӯ ба шоҳи он вақтаи ин минтақа писанд меояд. рӯзе подшоҳ ба шикор мебарояд ва духтаре аз ҳама хурдии он оҳангар ба ӯ хуш меояд ва оҳангарро даъват мекунад, пешниҳоди оиладорӣ менамояд бо ҳамон духтари хурдиаш. чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар мо мардуми тоҷик расм ҳаст ки тон фарзандҳои калон ба шавҳар набуранд, хурдӣ ба шавҳар намебурад. ба ҳамин хотир оҳангар ба подшоҳ ҳамин чизро пешниҳод мекунад ва баъд аз он баргаштан бо духтарош суҳбат мешавад. ва духтари хурдиаш мегӯяд ки он вақт ман розӣ мешавам ки агар подшоҳ як шарти манро иҷро намояд. ва вом мехӯрам бо подшоҳ ва духтар шартри худро мегӯяд ки ба ман як қасре месозӣ ки он аз тиллову сангҳои мармар бошад ва баъдан ман қабул мекунам. ба ин фикр духтар шартро пешниҳод мекунад ки оё шоҳ наметавонад ки бисозад, яъне умри кӯтаҳ дорад, он барои сохтани ин қаср хеле вақт меравад. ва мегӯянд ки дар муддати 40 сол подшоҳ ин қасрро бунёд менамояд ва даъват мекунад барои қабул кардан, яъне мегӯяд ман шартро омода кардам, биё чӣ кун. вақт аз оне ки меянд, духтар мегӯяд ки ман аз назорат бояд гузаронам ки то кадом андоза шартҳои ман дуруст ба ҷо монда шуданд. ва дар ҳолати тамошо кардани ин қаср, дар зинаи охирон, дар ошони охирон расидани қаср, духтар мебинад ки шарт ба анҷом расидааст ва намехоҳад ки бо подшоҳе ки пиронсол аст, синни солаш рафтагааст, оила бунёд кунад. ба ҳамин хотир худашро аз ҳамон ошонии баланд ба поён мепартояд ва дар ин ҳолат ҳамон қасру ҳамон духтару ҳама ғайб мезанад ва дар ҷои он кӯл пайдо мешавад ки кӯли он мижгон аст, яъне кӯли якуми ҳамон ҳафткӯл пайдо мешавад ки бениҳоят кӯли хеле ҳам хуб аст, хушрӯ аст ки обҳои ранга дорад, яъне ҳар як замонда ранги обаш ҳам дигар меёбад. ва мегӯянд ки боқимонда 6 кӯли дигар ин аз рӯи ҳамон оби дидаи хоҳарон ки барои ҳамон хоҳари хурдиашон чӣ шудагианд, гиря кардан пайдо шудагиаст. нақлҳои мардумӣ бештар диққатҷалбкунанда ҳастанд, вале албатта танҳо ривоятанду халос. тамошои дилфиреби ин минтақа инсонро мафтун месозад. ҳавои тоза, обҳои ҷории рангоранг ки бо расидани нурҳои офтоб ранг иваз мекунанд, боз қудрати афсонаро бештар месозанд.
пайдоиши ин кӯлҳо дақиқ аст ки масалан ҳармаи ин кӯлҳо дар натиҷаи пеши заминҷунбӣ ва лағжидани кӯҳ ба вуҷуд омаданд. ва зебоии ин об азбаски об хеле соф ва мусаффо аст, ҳангоме ки масалан субҳ ёки рӯзона вақте ки офтоб ба ин кӯл мерасад, сояи кӯҳҳо акси худро ба ин об медиҳанд ва аз ин сабаб кӯҳҳо рангҳои гуногунро мегиранд. ва аз ин хотирам дар байни мардум афсонаҳои хеле зиёде паҳн шудааст. не ки дақиқаш аз нигоҳи илмӣ дақиқ шудааст ки ин кӯлҳо дар натиҷаи заминларза ба вуқӯъ пайдо шуданд. ҳафт кӯли шингдара аз сарчашмаи шингдарё ба самти поён ҷараёни он ба тартиби зайл ҳазорчашма, марғзор, хурдак, нофин, ҳушёр, соя ва мижгон воқеанд. тафовути баландии байни кӯли аз ҳама поён мижгон ва аз ҳама боло ҳазорчашма ба 842 метр мерасад. марғзор, нофин ва ҳазорчашма кӯлҳои нисбатан калон буда беш аз 2 километр дарозӣ ва то 41-47 метр чуқурӣ доранд. ранги оби кӯли ҳазорчашма кабуд, марғзор ва нофин ахзарӣ, хурдак, ҳушёр ва соя бунавш, мижгон вобаста ба тағйироти обу ҳаво ранги бунавш, нилобӣ, сурх ва ғайраро мегирад. ёд мешавад ки ин кӯлҳо ҳастанд, аммо масалан дақиқ ягон тадқиқоте дар бораи масалан пайдоиши ин кӯлҳо нест. ин кӯлҳо ҳама чӣ хеле гуфтем дар натиҷаи заминларза ба вуҷуд омаданд ва давраи пайдоишон то андозаи дақиқ нест. ба ҳар кӯл вобаста ба сохт ва зебогиаш номҳои муносиб гузоштаанд. ана ин кӯл ҳазорчашма ном дорад, зеро чашмаҳои зиёде ба он мерезанд. кӯли ҳазорчашма нисбат ба сатҳи баҳр дар баландии 2400 метр воқеъ гаштааст. масоҳати кӯл ҳангоми пуробӣ 0,93 километри мураббаъ, дарозиаш 2050 метр, бараш ба ҳисоби миёна 454 метр, умқаш 45 метр ва ҳаҷми обаш ба 25.1 миллион мукааб метр мерасад. шаффофии оби кӯл ба 2 метр мерасад, яъне ҷисми сафедро то чуқурии 2 метр дидан имконпазир аст. кӯлҳо аслан ин кӯлҳо хеле тарзи ҷойгиришонишон хеле хуб аст. Чӣ хеле хуб аст ки ҳар як кӯле ки ҳаст ранги дигар дорад, намуди дигар дорад, ҳаҷми дигар дорад ва онҳо қариб ки 2 километр 1 километр байни ҳам фарқ мекунанд ва кӯли ҳафтум ки кӯли дарахти сурх мегӯянд, яъне ки ҳазорчашма мегӯянд, яъне аз ду қисмат дорад. ҳазорчашмао ҳам дарахти сурх ном дорад. бениҳоят ҳозир айни замон ҷои ҷалби сайёҳон дар ҳамон ҷо аст. бештари сайёҳон дар он ҷо мераванд, як шабонарӯз хоб мекунанд, баъдан дар он ҷо ҳаст ағбаи товасанг мегӯянд ки тариқи он мегузаранд, яъне сарчашмаи яъне ки ҳудуди кӯҳҳои фон дар он ҷо оғоз меёбад. аз ҳамон ҷо сафар мекунанд ба дигар кӯҳҳои фон, хатсайри худро давом медиҳанд. ин кӯлро мегӯянд ки дар натиҷаи порашавии кӯҳ ба миён омадааст. аз ҳама аҷибаш ки дар соҳили ин кӯл ҷисмҳои кӯҳию минералҳоро ба монанди малахит, булури кӯҳӣ ва антомонит бар ин сангҳои пурарзиш дидан мумкин аст. кӯли марғзор калонтарин кӯли дараи шинг буда, баландии мутлақаш ба 2139 метр, майдони обгирияш 186.8 километри мураббаъ, тӯлаш 2650 метр, бараш ба ҳисоби миёна 423 метр, ҷои паҳнтараш 800 метр,
اندازه سطحش 112 کیلومتر مربع، عمقش به 46.7 و حجم آبش به 25.3 میلیون متر مکعب، دامنه سالانه 123 متر و دامنه شبانه روزی 0.32 متر میرسد. جنس های کوهی ساحل و سربند کل از دولومیت و آهنگسنگ های قرن پالئوزوی عبارتند. سربند کل مرغزار در نتیجه لغزیدن پاره‌کوه ساحل راست رود شینگ و محکم شدن مجرای دریا به وجود آمده است. بلندی عمومی سربند کل 107 متر، پهنش 710 متر و درازیش به 910 متر می رسد. این کول رو برای آن کول مرغزار مینامند که در اطراف این کول مرغزارهای خیلی زیاد، بورس و دیگر نمود رستنی ها خیلی فراوان میرویند. یکی از جایهای خوشمنظر به حساب می رود، برای تماشابین ها، برای سیاح ها خیلی مراق آور است. در کولی ششمی این کول که بیشتر از همه کولی بزرگ هست، یعنی در اونجا میگویند که در زمان قدیم یک روایت دیگر هست که میگویند که مردم مسلمان در یک جماعت نماز میخوندند. در روز جمعه دشمن ها آمدند و همه آنها را سر بریدند. به همین خاطر هر روز جمعه در رنگ همین کل رنگ آبی خیره میشد، یعنی رنگ خون رو میگیرد که در این روز مردم میروند در اونجا عبادت میکنند و در گرد کل میشینند و گذشتگان خود رو دعا و فاتحه میکنند که یعنی همونها دشمن ها بریدند و در همین واسطه همین کل با آبش روان شد، به واسطه دریا به همین کل آمد. انا این کل باشد خردک نام دارد. از نامش معلوم که نسبت به دیگر کلها خرد است و باید گفت که سراب این سه کل پریخ‌های همین منطقه می باشند و از کل اوله تا دوم و از دوم تا سوم بیش از 2 کیلومتر راه است که آب جاری می شود. کول‌های عموما اذیت ترکیب خیمیویش خیلی که معلوم است، اینها اساساً آب‌های شیرینند، فقط برای نوشیدن استفاده می شوند. این خیلی برای آنکه یگان اهمیت شفا بخشی کلی داشته باشند که برای تبابت بیماری های علاهیده استفاده می شده باشد، این گونه خاصیت را ندارند. کل خردک در بلندی 2080 متر از سطح بحر واقع است. طول کل خردک 197 متر، برش به حساب میانه 102 متر، چقوریش 9.6 متر، مساحت سطحش 0.2 کیلومتر مربع و حجم آبش به 0.9 میلیون متر مکعب برابر است. و کل خردک آبی از کل مرغزار براینده به یک چند شاخه ها تقسیم شده داخل می شود. هفتکول خود به نهایت دارای منظره های خوب میباشد، یعنی طبیعتی از جهت اکولوژی هوای تازه خوب هم دارد و چقدر که به همگان معلوم است امسال سال 2018 سال رشد توریسم و هنرهای مردمی از طرف پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اعلان گردید، باز هم مردم میکوشند که تشبس های زیاد کنند. لیکن در گذشته هست، در سالهای 1984 در بین کلی سیوم و کلی چهارم توربازه بود، یک تورباز توریستی بود که زیاده از 365 خانه داشت برای قبول مهمانان. از جهتی که آمدی سیل و هر گونه مثال آفت‌های طبیعی این از بین برده شد، حاضر عین زمان برای قبول مهمانان و برای جلب نمودن مهمان‌های خارجی کلی چهارم آماده است که در آن نوفین نامگذاری کرده شده است همین کلی چهارم را و در آنجا به نهایت هاستل ها از ترمین توریستی استفاده برده می شود. در آب کل نوفین پولکچمایی های خردجسته زندگی می کنند. باید گفت که سالهای آخر با تشبس یکی از طبیعت دوستان محلی که گرونتاش نام دارد بر اینجا شیرماهی آورده سر داده شده است که این انکشاف یافته حاضر برای شکار کردن امکانیت هم
пайдо кардааст ки ин хело як таҷрибаи мусбати халқӣ мебошад ва лозим меояд ки минбаъд ин таҷрибаро барои кӯлҳои дигар ҳам истифода бурда шавад. Он гоҳ самаранокии ин кӯлҳо нисбатан баланд меравад ва мароқи сайёҳон тамошобинон ба худ ҷалб мекунад ва метавонанд оянда аз ҳисоби ин моҳи шӯрбоҳо тайёр карда истода барои саломатӣ ва барои қонеъ кардани эҳтиёҷоти биологии худ сарф кунанд. ин маконҳо беҳтарин ҷои тамошо дар ин минтақа мебошанд. ин аст ки ҳамасола ба ин макон ҳазорҳо сайёҳон аз гӯшаву канори дунё меоянду бо завқи баланд ва эҳсоси хоса аз ин макон дидан мекунанд. ин ҷо ду кӯли бо ҳам наздик мавҷуд аст ки якеашро ҳушёр ва дигареашро соя ном мебаранд. ҳушёр шояд ба хотире бошад ки доманаи кӯл тез ва хафнок аст ва ҳушёр будан лозим меояд. соя бошад ба хотире будааст ки ҳамеша дар қисмате аз ин кӯл сояи кӯҳҳои осмонбӯс дида мешаванд. чунин меҳисобанд ки кӯли ҳушёр ва соя дар ибтидо як кӯли яклуқ буданд, вале сонитар дар натиҷаи селравиҳои пайдарпайи гурдара кӯл ба ду қисм тақсим мешудааст. қисми болоии сарбанди кӯлро барои зироаткорӣ истифода мебаранд. оби аз банди кӯли нофин гузаранда мисли чашма ноаён ба кӯли ҳушёр даромада ғизо мебахшад. оби кӯли ҳушёр аз болои сарбанд ба таври кушод ҷорӣ шуда пас аз тай намудани масофаи 250 метр ба кӯли соя мерезад. مثلا این از بس که این در ناحیه در دره شینگ واقع است، همون ابتدای دهه که سر میشه دهه شینگ است، بعد پسرود است و بعد هم دهه های دیگری که در این وادی هستند. همه مثلا خیلی جاهای دیدنی باب و خیلی خوشمنظر هستند و به این خاطر مثلا ҳафткӯл доим дар реестри масалан сайёҳӣ байналмилалӣ ворид буд дар замони шӯравӣ ва ҳоло ҳам яке аз ҷойҳое аст ки аз он ҳар сол хеле зиёд масалан туристони хориҷӣ дидан мекунанд. дар баробари ин туристи дохилӣ ҳам азбас ки дар ҳафткӯл ва инфраструктураи то андозе сохта шудааст ки дар он ҷо масалан меҳмонони худи тоҷикистон ва дар замони шӯравӣ хеле зиёд аз мардуми самарқанд меомаданд то аз ин мантиқа дидан кунанд ва истироҳат кунанд, чунки он дар он ҷо масалан шароити истироҳат кардан барои мардум ба сатҳи зарурӣ мавҷуд аст. бинанда метавонад дар ҳафткӯл аз моҳҳои май сар карда то октябр сафар намоянд ва дар он ҷо метавонанд махсус аз хаймаҳои туристӣ истифода баранд, истироҳат кунанд ё ин ки аз нақлиёт ҳам мешавад ки имрӯзҳо бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон то кӯли ҳафтумаша роҳи мошингард карда гастанд. метавонанд то озодона раванд, дар он ҷо истироҳат кунанд, боз баргарданд ва ҳамзамон чӣ хеле ки гуфтем дар боло хонаҳои миллӣ ҳам омодааст барои қабули меҳмонон. кӯли мижгон нисбат ба дигар кӯлҳои шингдара дар поёноби дарё ва аз сатҳи баҳр дар баландии 1558 метр воқеъ аст. доир ба пайдоиши сарбанди кӯл баъзе ихтилофҳо мавҷуд аст. баъзеҳо пайдоиши сарбанди кӯлро бо амалиёти сел, дигарон ба ҳодисаҳои лағзиш вобаста намуданд. сангпораю харсангҳои калони оҳангсангии дар болои сарбанд хобида аз атроф фаромадаанд. эҳтимол сарбанди кӯл борҳо хароб шуда пас фаромада бошад. барои ҳамин ҳам сарбанди кӯли мижгон нисбат ба сарбанди кӯлҳои дигари шингдара паст мебошад. аз соли 1885 омӯзиши минтақаи зарафшон, яъне экспедитсияи Искандаркӯл аз тарафи олимони рус дар ҳамон давра аз тарафи генерал бо сардори генерал, яъне аз ҷиҳати омӯзиши харитаи топографии ҳарбӣ
оғоз ёфт, яъне омӯзиши болооби Зарафшон, яъне тадқиқотҳои археологӣ бозори оби Зарафшон. Баъдан соли 1946 оғоз ёфта аз замони омӯзиши Панҷакенти қадим сар мешавад бо омӯзиши археологҳои он замон шӯравӣ. То ин ҷониба аз соли 1946 сар карда ва онҳо ҳар рӯзе ки ҳамун экскурсия мегузаронанд, корҳои бостоншиносӣ мекарданд, дигар минтақаҳоро меомӯхтанд. Дар ҳаминҷа дар Ҳафткӯл ҳам омӯхтанд ки дар он ҷо мазори Ҳазрати Султон аст. яъне дар он ҷо тарзи аз кӯли шашум оғоз меёбад. Аз тарафи рости шимолии кӯли шашум як пайраҳие ҳаст ки метавонад бинандаро бо ҳамун Ҳазрати Султон барад. ва дар он ҷо бевосита аз соли 1958 бариш Илиш Маршак, яъне археологи рус оғоз ёфтагааст ва дар он ҷо дидагиаст ва баъзе ёддоштҳошам нависдагиаст ки яъне дар ин мазор чӣ гуна яъне тарзи гурондан, яъне дар ҳамун давра ҷойгир шудагӣ шуд ки тарзи сохти ҳамун мақбараи дигар қисматҳош. яке аз олимони барҷастаи географи шинохти ҷаҳонӣ дошта Мурзаев Эдуард Мурзаев низ қайд намудааст ки дар ҳатто дар иттифоқи шӯравӣ ин гуна ҷои хушманзар дар ягон ҷо вуҷуд надорад ки ба монанди Ҳафткӯли Шингдара инқадар зебо, инқадар дилраво, инқадар барои осоишу тамошо мувофиқ бошад. ғайр аз ин дар наздикии кӯлҳои Шингдара инчунин якчанд ғорҳо мавҷуд. ин ғорҳо ҳам қимати хело муҳими сайёҳӣ доранд, вале мутаассифона тамошои ғорҳо, сайёҳӣ ба ғорҳо ҳанӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо ба роҳ монда нашудааст ва бояд дар оянда ба истифодаи ин самти сайёҳӣ диққати ҷиддӣ дода шавад. ҳамчунин дар ин минтақа ва ё сароби Шингдара кӯлҳои дигар ҳам ҳастанд. дар шохоби Оқсу кӯли Ҳазор ва дар шохоби дигар кӯле ҳаст ки кӯли беном номаш мебаранд.